аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. устод ва шогирди дубин. устоде шогирди дубин дошт, яъне олус дошт, ки ҳарчиро дуто медид. рӯзе устод ӯро гуфт: шишае дар он утоқ аст, биёвараш. гуфт: аҳвал зон ду шиша ман кадом пеши ту орам, бикун шарҳи тамом. шогирди дубин гуфт: он ҷо ду шиша аст, ман кадомро биёварам? гуфт устод: он ду шиша нест, рав аҳвалӣ бигзору афзунбин машав. устод мегуфт: дар он ҷо аз як шиша бештар нест. аммо шогирд намепазируфт. саранҷом устод гуфт: аз он ду якеро бишкан. шогирд шишаро бардошт ва ба замин куфт ва он гоҳ фаҳмид, ки шишаи дигаре дар кор нест. хашму шаҳват мардро аҳвал кунад, зистиқомат рӯҳро мубдал кунад. ҳуббу буғз муҷиб мешавад инсон воқеиятро на он гуна ки ҳаст, балки якеро дуто бубинад ва рӯҳ аз роҳи рост берун равад. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.